салом алейкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо хабар доред UFC 239 гузашт ва дар уҷа ҳар як муорибае гузаштанд ки ҳамашон арзандаи диққат буданд. Бен Аскрен зидди Хорхе Масвидаль ва Ҷон Ҷонс зидди Тиаго муорибаҳои асосии шом буданд. Якум муорибаи карди асосида Майкл Кеса зидди Диего Санчес зад ва дар уҷа доваро якдилона Майкл Кесаро ғолиб таъин карданд. Люк Рокхелд, легендаи ММА дар дуюм муорибаи шом дар Ян Блахович бой дод. Сад афсус, лек вақтҳои гримбиткнии Люк Рокхелд кайҳо гузаштанд, лек беҳушам и ҷанговар ҳурмати хича дорад. Духтаракҳои нозанин дар Америка якдигар кишӣ мекунанд. Чемпиони UFC Аманда Нюнес чемпиони пешинаи UFC-ро Холли Холма дар якум раунд нокаут кард. Чо мекунед ҷанга бирен ай пай ғайбаткуниётон бишед. Анаки як хабари оли ҷаноб. Рекорд оид ба тезтарин нокаут дар тарихи UFC. Бен Аскрен ки ягон бор бой надода буд, якум муорибаша UFC да зада буд ва доимо Ҳабиб да визов медод, як удари бетааб каленка қати хурд. Саршавии муорибада Хорхе Масвидаль парида хед чоташ зад ва хиди муориба 5 сонияак давом дод. Бегзарем ба муорибаи асосии шом. Чемпиони UFC Ҷон Ҷонс зидди Тиаго. И чиза бисёриҳо интизор буданд. Дута зарбазани сахттарини вазнҳои нимвазнини UFC. Бисёриҳо мегуфтанд ки ҳами Ҷон Ҷонса ҳеҷ кас задан натона, Тиаго Силва метона, лек доваро бисёрии овозошона да Ҷон Ҷонс доданд. Муориба 5 раунд давом дод. Тиаго Силва хела заҳмат кашид ва ҳатто мешавад бигем ки ай ҳама рақиби қийтарини Ҷон Ҷонс буд, барое ки беҳад ғамш дод. Лек чемпиона барои ҳами чемпион мегӯянд ки сад ба қувватам бошанд, ба ӯ баробар шида наметонанд. Ногуфта намонад ки бо сабабҳои номаълум дар вақти тамошои муорибаҳо гапҳои Нейт Диаз бо тими Ҳабиб Нурмагомедов боз ҳам такроран гирехтанд, не ки сари вақт тонистанд ӯро халос кунанд. Майлаи ҳама, ай мавзӯъ дур намерем. Ҳурмат ба Тиаго, табрикот ба Ҷон Ҷонс барои дифои камарбанди тиллоӣ ва муваффақият ба ҳамаи шумо. ба ҳамин барномаи мо ба охир расид. Чизеро тонистем ба шумо расонидем. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.